воқеан бояд таъкид дошт ки дар ҷаҳони имрӯза омилҳои зиёде вуҷуд доранд ки ба рушди бемайлони соҳаи сайёҳӣ таъсир мерасонанд ва яке аз сабабҳои таъсирбахшу назаррастарин чорабиниҳои васеъмиқёс ё худ байналмилалӣ мебошанд. ба ин гуна чорабиниҳои байналхалқӣ намоишномаҳои бузурги фарҳангӣ аз ҷумла чорабиниҳои тиҷоратӣ ва варзишӣ шомиланд ки дар онҳо иштироки оммаи мардум хос буда аҳамияти байналмилалӣ доранд. ин гуна чорабиниҳо аз қабили бозиҳои олимпӣ, ҷоми ҷаҳон, мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва амсоли инҳо мебошанд ки на танҳо диққати тамошобинони байналмилалиро ҷалб менамоянд, балки як шакли нави сайёҳии ҷаҳониро ташкил медиҳанд ва аз тариқи муаррифии шаҳрҳо ё мамлакатҳои ба истилоҳ мизбон самтҳо ва имкониятҳои нави сайёҳиро нишон медиҳанд. дуруд биёндагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. ин лаҳза мо аҳли эҷоди барнома азм намудем ки барномаи навбатии сайёҳии варзиширо аз доираи ниммарафони байналмилалии душанбе пешкаши шумо намоем. моро ҳамроҳ бошед. ҳамасола дар душанбе шанбеи 3 моҳи апрел рӯзи пойтахт таҷлил мешавад ки солравон он ба 15 апрел рост омад. дар иртибот ба ин чандин чорабиниҳои варзишӣ, фарҳангӣ, фароғатии оммавӣ ва сатҳи байналмилалӣ доир гардиданд. нимарафони 13 байналмилалии душанбе яке аз ин гуна чорабинии бошукӯҳ аз рӯи варзиши сабук оид ба давидан аст ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе баргузор гардида боиси ҷалби шумораи зиёди ҳаводорони намуди варзиши сабук ва ниммарафонҳо ҳам аз дохил ва ҳам аз хориҷи мамлакат ба пойтахти ватанамон шаҳри душанбе гардид. мақсад аз баргузории ниммарафони байналмилалии мазкур рушду инкишофи намуди варзиши сабук, таъмини оммавияти варзиш, дарёфти беҳтарин марафончиён дар масофаҳои дур ва таҳкими дӯстиву ҳамкорӣ миёни варзишгарони шаҳрҳои бо шаҳри Душанбе, паймони бародаршаҳрӣ ва робитаҳои судманди иқтисодиву маърифатӣ дошта баҳри таҷлили сазовори рӯзи пойтахт мебошад, ки аз субҳи барвақт ҷамъ омадани иштирокчиён ва ҳаводорону мухлисони мусобиқа ҳам аз дохил ва ҳам аз хориҷи мамлакат аз шӯҳрату маъруфияти ин мусобиқа дар сатҳи байналмилалӣ дарак медод. ман дар тоҷикистон аллакай соли сеюм аст ки кору фаъолият дорам. имрӯз бошад ҳамчун тамошобин дар ниммарафони сатҳи баланд бахшида ба рӯзи пойтахт шаҳри зебои Душанбе иштирок дорам. шаҳри Душанбе шаҳри гулҳои рангоранг, инсонҳои нексиришту меҳмоннавоз дорад. албатта доир шудани ин гуна мусобиқаҳо барои маърифии зебогиҳои пойтахт хеле таъсиррасонанд, чун хати баргузории ниммарафон ҷойҳои зебою дилрабои Душанберо дар бар мегирад. пеш аз ин мусобиқа дар марафони таҳти унвони дӯстии халқҳои тоҷику рус иштирок намудам. он ҷо ман 10 километрро давида будам. имрӯз бошад ҳамчун мухлис иштирокчиёни ин ниммарафонро дастгирӣ дорам. хеле хурсандам ки тамошобини ин мусобиқа ҳастам. албатта гузаштани ин гуна мусобиқаҳо диққати хориҷиёну сайёҳонро ба тоҷикистон ҷалб мекунад, ҳам ба варзиш ва ҳам ба тарзи ҳаёти солим. сайёҳии варзишӣ бошад як ҷузъи ҷудонопазири варзиш аст. дар расми кушодашавии мусобиқа намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, Кумитаи олимпӣ ва Федератсияи варзиши сабуки Тоҷикистон иштирок намуданд. дар маросими ифтитоҳ таъкид гардид ки ниммарафони байналмилалии Душанбе нахустин мусобиқаи миллии мамлакат мебошад ки дар рӯйхати мусобиқоти Ассотсиатсияи байналмилалии марафонҳо ва давҳо дар масофаҳои дур ворид гардидааст. ҳамин тавр пас аз бо тантана сароидани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ишғол намудани ҷойҳо дар хати аввал мусобиқа
оғоз ёфт. мусобиқаи байналмилалии мазкур аз назди муассисаи давлатии наврӯзгоҳи пойтахт тариқи хиёбонҳои ҳофизи широзӣ ва рӯдакӣ то анҷом майдони дӯстӣ дар масофаи 21 километру 97 метр баргузор гардид. дар нимарафони байналмилалии душанбе варзишгарон аз давлатҳои қазоқистон, ӯзбекистон ва эфиопия, инчунин алоқамандону варзишгарони сину соли гуногуни касбии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, шаҳрвандони хориҷӣ, аз қабили кормандони сафоратхонаҳо, намояндагони дипломатии Россия, Фаронса, Чин, Эрон, Кения ва дигар давлатҳо, ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият доранд, иштирок намуданд. дар ин нимарафон варзишгарон аз 8 кишвари хориҷа иштирок доранд, ки онҳо аз давлати Ӯзбекистон, Қазоқистон, Эфиопия, Америка, Олмон ва Чин баромад доранд. боиси таъкид аст ки нимарафони байналмилалии душанбе хусусияти анъанавӣ пайдо намуда аз соли 2010 инҷониб, яъне 13 сол боз дар рӯзи пойтахт баргузор мегардад. нимарафони мазкур сол то сол хусусияти хосро ба худ касб намуда дар сатҳи байналмилалӣ эътироф гардидааст. ҳама сола ин нимарафон дар пойтахт бахшида ба рӯзи пойтахт баргузор мегардад ва ҳар як соле ки баргузор гаштааст, боз ҳам шумораи иштирокчиён ва хориҷиён зиёд ва зиёд гаштааст. ин чорабинӣ ҳам метавонад ки ба рушди сайёҳии варзишии Тоҷикистон ҳам иссагузор бошад ва боз ҳам ҷалби варзишгарону ҷавонону кишварро боз ҳам зиёдтар кунад ба варзиши сайёҳӣ ва ба варзиши касбӣ. ҳамин тавр дар нимарафон варзишгарон ҷойҳои якум то шашумро байни мардон Шоҳрух Давлатов, намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон, Гирма Тилахон, намояндаи ҷумҳурии федералии Эфиопия, Раҳимҷон Кирманов, намояндаи ҷумҳурии Қазоқистон ва Самариддин Азимов, Зуҳуршои Наҷмиддин, Меҳробҷон Одинаев, намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ишғол намуданд, ки асосан дастпарварони донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмоъмин Раҳимов мебошанд. امروز من این нимарафон تیار شده بودم و افیوپیا، قزاقستان و دیگر دولت‌ها بود. من این پیش 2.5 ماه کنیا مشغولات کردم. اونجا مربی‌ها جهان چمپیون یوروپ رکورد چاشکت یک شده مشغولات همونجا دیدم. حاضر آمدم. Даже یاد шанс не дадам. Аллах шукр, яким ҷомда насиб. Участвую в этом забеге впервые. Ман бори аввал аст ки дар чунин мусобиқаи варзиши сабуки давидан иштирок мекунам. Ҳамчунин ба Тоҷикистон низ бори нахуст аст ки омадам. Моро хеле хуб пешвоз гирифтанд. Мусобиқа низ дар сатҳи беҳтарин ба роҳ монда шудааст ва бояд гӯям ки фазои гузариши мусобиқа хеле фараҳбахшу хурсандиовар аст, махсусан дастгирии мухлисон. Ман дар ин мусобиқа ҷойи сеюмро ишғол намудам ва аз ин хеле шодам. На этом забеге занял 3-е место и результатом вроде бы доволен. шашум бор аст ки ман иштирок мекунам ва дафъаи пештара сазовари 8-9 шудам ва ин сол бошад машқҳои худро зиёд карда сазовари ҷои 5 гаштам ва мехоҳам ки боз машқҳои худро сахт карда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчамбардори ҷумҳурӣ бошам. тӯли 6-7 сол аст ки дар намуди варзишаҳо машқ мекунам ва бори 5 аст ки иштирок мекунам ва ду бор сазовари ҷои ифтихорӣ ҷои 5 ва 6 шудам ва ин сол сазовари ҷои 6 шудам. дар мусобиқа миёни занҳо бошад ҷойҳои якум то шашумро Екатерина Тунговскава, намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон, инчунин Ульяна Кузминова, Ғаффорзода Зулҳиҷҷа, Раҷабмоҳ Абдуллоева, Маҳина Баротова ва Марҷона Маҳкамбекова, намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ишғол намуданд.
ман инҷо маротибаи аввал нест ки иштирок мекунам. бори сеюм аст ки дар ниммарафони душанбе ҷойҳои намоёнро ишғол мекунам. иштироки аввалини ман дар ин мусобиқа имконият дод мақоми шашумро ишғол кунам. соли гузашта бошад сазовори ҷои чорум шудам. имсол бошад хеле кӯшиш кардам ва ба гирифтани мақоми аввал муваффақ гардидам. бо натиҷаи ба даст овардам хеле ифтихор дорам. макону замони баргузорӣ низ хеле писандам омад. хушбахтона имрӯз ҳаво салқин шуд ки барои марафончиён мусоид мебошад. ба ташаббускорони ним марафон изҳори миннатдорӣ баён менамоям ки ҳамасола чунин мусобиқаҳоро ташкил менамоянд. боду ҳавои салқин барои давидан мусоид буд. дар ин мусобиқа ман тоҷикистонро миёни занҳо намояндагӣ мекардам. хеле кӯшиш кардам ва мақоми дуюм насибам шуд. давомнокии давиданам бошад 1 соату 22 дақиқаро ташкил дод. сабқат миёни ҳарифон хеле хуб буд. махсусан ҳарифонам аз ҷумҳурии Узбекистон бо омодагии комил дар ин марафон иштирок намуданд. тӯли 6 сол аст ки дар ҳамин варзиш машғул ҳастам. ман дар ин марафони шаҳри Душанбе сазовори ҷои чорум гаштам. парсол сазовори ҷои панҷум гаштам. дар мусобиқаи Узбекистон нимарафон буд 21 километр. ман онҷо баромад кардам, сазовори ҷои панҷум гаштам. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки яке аз роҳҳои муассир барои муаррифӣ имкониятҳои сайёҳӣ ба ғайр аз бунёду тақвият бахшидани инфраструктур ва хизматрасониҳои сайёҳӣ ин ҷалби меҳмонони хориҷӣ ба тавассути гузарондани чунин чорабиниҳои байналмилалии варзишӣ ба ҳисоб меравад. албатта баргузории чунин мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ метавонад дар рушду муаррифии сайёҳии варзишии мамлакат низ ҳиссагузор бошад. инҷо бо арзи ин матлаб бинандагони азиз мерасем ба поёни барнома. ба умеди саломативу сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда. хайр.